салом бинандагони хабар тиҷӣ. намояндаи хадамоти зидди ҳисорӣ аз вилояти хатлон мегӯяд ташкилкунандагони овозаҳои бардуруғ дар мавриди камчини маводи ғизоӣ боздошт гардида муҷозот мешаванд. овозаҳои бардуруғ дар мавриди камчин будани орду равған ва дигар маводҳои хӯрокворӣ танҳо ба манфиати соҳибкорон аст. хабаргузорӣ аз қавли муовини сардори хадамоти зиндиҳисорӣ дар вилояти хатлон Фирдавсӣ Мамадсаид хабар медиҳад, ки соҳибкорон махсус ин овозаҳоро паҳн мекунанд, то нархи маҳсулоти хӯрокворӣ дар бозорҳо даҳчанд гарон шавад ва ҳарчи фоида бештар ба даст оранд. ба изҳори Мамадсаид, ташкилкунандагони ин овозаҳо дар хатлон аллакай боздошт ва нисбаташон ҷоизаи шадид татбиқ мешавад. зимнан муовини сардори хадамоти мазкур афзудааст, Тоҷикистон бо Қозоқистон ва Русия дар хусуси воридоти орд ва гандум шартномаҳои ҳамкорӣ доранд. дар масъалаи воридоти орду гандум ба кишвар ягон мушкил вуҷуд надорад, илова намудааст Мамадсаид. гузашта аз ин иттилои номбурда, феълан дар анбори гардиши шаҳрҳои марказии вилояти Хатлон ба истиҳоли маъруф Кортдорг, шаҳри Бохтар, беш аз 2000 тонна захираи орд мавҷуд аст. дар дигар анборҳо низ захираи орду гандум зиёд аст, таъкид намудааст Мамадсаид. ёдовар мешавем, ки хабарҳо дар бораи баста шудани масҷидҳо ва қатъи маршировкаҳо ба муносибати Иди Наврӯз боиси сар задани таҳлукаву воҳима дар байни мардум ва дар бозорҳо шудааст. сокинони пойтахти Тоҷикистон аз тарси ин ки дар бозор мағозаҳо карантина эълон мешавад ва аз ин бошитоб ба бозорҳо рафта ба захира кардани маҳсулоти мавриди ниёзи аввал пеш аз ҳама орду равған пардохтаанд. ба гуфтаи сокинони шаҳри Душанбе, баъзе аз савдогарон бо истифода аз фурсат нархи маҳсулотро боло бурдаанд. аз ҷумла арзиши як халта орд то ба 350 сомонӣ расидааст. дӯстони азиз, фикри ман ҳамин аст, ки ин аз тарафи коронавирус, так как ба Тоҷикистон ҳоло ин наомадааст ва ин якумаш аз беақлии одамҳо аст, неграмотност якум ҷо меистад. одаме ки ақлаш кам аст ва тез бовар мекунад дар ин чизҳо, гапҳо провокатсия мешавад ва якта соҳибкорон ин аз ин ҷо бой мешаванд, танҳо соҳибкорон, дигар ҳеҷ чӣ нест. баъд аз як маҳ, 2 моҳи дигар боз 150 сомон мешавад халтаи орд ва соҳибкорон бурд мекунанд. шумо чӣ фикр доред? ҳатман нависед.